дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистонро оид ба эълони рӯзи байналмилалии морхӯр якдилона қабул намуд. форуми соҳибкорони вилоятҳои суғд ва тошканд. дар кӯсатарош мактаб ва беморхона бунёд мешавад. майдони кишти картошка васеъ мешавад. нуқтаи нави сӯзишворӣ. дар рӯзи охири мусобиқа ҷудоичиёни тоҷикистон 3 медал ба даст оварданд. маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳида ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро оид ба эълон намудани рӯзи байналмилалии морхӯр тариқи қатномаи дахлдор якдилона қабул кард. иттилоъ медиҳад амид ховар бо иснод ба вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон. қатнома аҳамияти бартараф намудани камшавии бесобиқаи ҷаҳонии гуногуни биологиро эътироф карда, ҳифз ва нигоҳ доштани макони зисти табиии морхӯрро ҳамчун зарурати экологӣ таъкид намудааст. дар он ҳамчунин аҳамияти ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба ҳифзи морхӯр, эътирофи tashabbusҳои миллӣ ва минтақавие ки аллакай татбиқ мешаванд таъкид карда шуд. бо қабул гардидани қатномаи мазкур санаи 24 май ҳамчун рӯзи байналмилалии морхӯр эълон гардид. ҳайати вилояти суғд зери роҳбарии раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар форуми сармоягузории Тошканд 2024 иштирок намуд. ҳайати вилояти суғд нахуст бо фаъолияти корхонаи Азия Ташкентский текстил шинос шуд ва сипас миёни соҳибкорони ду вилояти ҳамсоя мулоқоту вохӯриҳо дар шакли B2B ва B2G ҷараён гирифт. дар форум роҳбарони вилоятҳо аз густариши робитаҳо ки самараи сиёсати пешгирифтаи роҳбарони ду давлатҳо аст изҳори қаноатмандӣ карданд. сипас имкониятҳои сармоягузории ду минтақа муаррифӣ шуд ва ҷонибҳо ҷиҳати тақвияти ҳамкориҳо мубодилаи афкор карданд. ҳамзамон миёни вилояти суғд ва вилояти Тошканд харитаи роҳ имзо гардид. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Косатарош раиси шаҳр аз рафти бунёди бинои муассисаи нави таълимӣ дар маҳаллаи навбунёди деҳаи Косатарош дидан намуда бо сокинон суҳбати гарму самимӣ доир намуд. гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ин ташаббуси фаъолон ва сокинони деҳаро дастгирӣ менамояд ва бинои нав бояд то соли нави таҳсил мавриди истифода қарор дода шавад. ҳоло пешонидани боми қабати дуюми бино идома дошта дар ҳашари бунёди мактаби нав ҳамарӯза даҳон нафар иштирок менамоянд ва дар таъмину дастрас кардани масолиҳи бинокорӣ саҳм мегузоранд. ҳамчунин зимни боздид роҳбарият бо рафти бунёди бинои нави беморхонаи минтақавӣ дар деҳаи Чорбоғ ки он ҳам бо саҳмгузории сокинон бунёд мешавад шинос шуд. сохтмони бино асосан анҷом ёфта, ҳоло сабзкорӣ, саҳн ва таҷҳизоидани утоқҳои он идома дорад. гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар таҷҳизоидани бинои мактаб ва беморхонаи нав саҳмгузорӣ менамояд. зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Косатарош раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар мавзеи Мармар бо рафти кишт ва парвариши картошка дар хоҷигоҳи деҳқонӣ шинос шуда ба кишоварзон барои зиёд намудани майдони кишти ин зироати муҳими ғизоӣ тибқи талаботи агротехника ба роҳ мондани парвариши он дастур дод. ин баҳор хоҷагии деҳқонӣ ва сокинони ҷамоати деҳот тасмим гирифтанд ки дар майдони 270 гектар картошка шинонанд ва то имрӯз дар 136 гектар кишт гузаронида шудааст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо вазъи пойгоҳии обкашии деҳаи Чорбоғ ва мавзеи дашти Калон ки тавассути онҳо садҳо гектар заминҳои кишт обёрӣ мешаванд шинос шуд. пойгоҳи обкашии деҳаи Чорбоғ омодаи кор аст, вале ҳолати пойгоҳи дашти Калон ки бо он беш аз 100 гектар заминҳои мавзеи Хумгарон обёрӣ мешавад нигаронкунанда аст. ба масъулини идораи обёрӣ ва беҳдошти замин, ҷамоати деҳот ва хоҷагиҳои деҳқонӣ дастур дода шуд ки дар кӯтоҳтарин фурсат ин пойгоҳро омодаи кор намоянд. роҳбарияти шаҳр бо рафти бунёди пойгоҳи нави сӯзишворӣ дар шаҳреки Суғдиён шинос шуда ин иқдоми соҳибкор Илҳом Исрофиловро арзандаи таҳсин унвон кард. ба соҳибкор дастур дода шуд ки роҳ ба саҳни иншоотро ободу зебо ва чароғон намуда бо ташкили таъмири ҷории нақлиёт барои зиёд кардани ҷойҳои нави корӣ кӯшиш ба харҷ диҳад.
зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти косатарош раиси шаҳр собиқадори соҳаи маориф омӯзгор сокини деҳаи бедак давлатёр давлатовро боздид кард. ин омӯзгорӣ варзида солҳост ки ба таълиму тарбияи насли наврас машғул аст ва дар тарғиби сиёсати давлат дар байни аҳолӣ низ саҳм мегузорад. собиқадори меҳнат сокини деҳаи косатарош мирмаҳмадбегов бо набирааш гирандаи стипендияи президентии раиси шаҳрро пазироӣ намуданд. ӯ аз ин боздид изҳори хурсандӣ карда ҷонибдориашро аз сиёсати пешрои миллат иброз дошт. бо дастури собиқадорон ҳар порчаи замини назди ҳавлигиашон кишт шудаю босамар истифода мешавад. ба онҳо тӯҳфаҳои пулию молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. мусобиқаи байналмилалии душанбе Grand Slam 2024 оид ба ҷудо дар пойтахти тоҷикистон ба анҷом расид. тоҷикистонро дар ин рӯз 12 ҷудочӣ муаррифӣ кард, хабар медиҳад Амид Ховар. дар рӯзи охир Темур Раҳимов дар вазни ҷамъ 100 кг медали нуқра, Муҳаммадҷон Абдуҷалилизода дар вазни тарҳ 90 кг медали биринҷӣ ва Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни тарҳ 100 кг медали биринҷӣ мусобиқаро соҳиб шуданд. варзишгарон дар ин мусобиқаи бо нуфузи байналмилалӣ ба ҷуз аз медаль соҳиби имтиёзҳо дар феҳристи ҷаҳонӣ ва олимпӣ шуданд. маблағи умумии ҷоизаҳои молии мусобиқа 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибон бо 5 000 евро, барандагони медали нуқра бо 3 000 евро ва соҳибони медали биринҷӣ бо 1500 евро сарфароз гардиданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.